дар ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз 2 соли таваққуф истироҳатгоҳҳои тобистона пурра ба фаъолият оғоз мекунад. яъне дар таътили тобистона хонандагону ҷавонон ба урдугоҳҳо мераванд. 2 сол инҷониб бинобар пандемияи коронавирус дари чанде аз лагерҳо маҳкам буд. хушбахтона дар соли равон қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон ба имзо расид. در اساس همه این قرارها ریاست شورای اتفاقهای کسبی ولایت نیز فرمایش آماده نمود تا که به قبول استراحت و تابستانه کودکان و نورسان آمادگی جدی بینیم. البته از طرف رئیس استاد محترم شریف الله عبدالله زاده استاد تابستان 2022 ҳайати истод тасдиқ карда шуд, нақшаи чорабиниҳо омода карда шуд. ба масъулин вазифадор гардиданд ки то ки ба истироҳати тобистонаи 2022 ҳама ҷиҳата омодагии хуб бинанд. қарори раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода оид ба ситуди вилоятии тобистона 2022 субҳи санаи 18 май расонаӣ гардид ва он дар сомонаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят интишор шуд. масъулини иттифоқи касабии вилояти Суғд субҳи имрӯз санаи 19 май иттилоъ доданд ки имсол 18 адад лагерҳо фаъолият мекунад ки дар он корҳои таъмириву таҷдидӣ оғоз гардидааст. масалан мутасаддиёни мо дар лагерҳои ҳудуди ноҳияи Бобиҷон Гафур Гулистон, Ҷаббор Расулов омодагии онҳоро рафта дида, омодагиашона диданд. Корҳо идома дорад. онҳо кӯшиш карда истоданд ки то вақти истироҳати ҳамин каникули тобистонаи бачаҳо омодагиро дида ба қабул омода шаванд. инҷо урдугоҳ ё худ лагери берун аз шаҳрии Вохӯрӣ аст. он дар минтақаи хистиварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷойгир мебошад. бинобар 2 соли таваққуф шароиташ нигаронкунанда боқӣ мемонад, зеро ба талабот ҷавобгӯ нест. новобаста ба ин мутахассисон хобгоҳҳоро рангу бор мекунанд то ба меъёр мувофиқат намояд. аммо дар қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар банди аввал омадааст иқтибос. то санаи 1 июни соли 2022 корҳои сохтмонӣ, таъмир, муҷаҳҳазгардонии биноҳо, майдончаҳои варзишӣ ва ҳавзҳои шиноварӣ, кабудизоркуниву ниҳолшинониро дар истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ, варзишӣ ва солимгардонӣ ба анҷом расонида дар бораи омодагии истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот пешниҳод кардад. поёни иқтибос. ин дар ҳолест ки ҳоло корҳои таъмиру таҷдид дар чанде аз лагеру урдугоҳҳои вилоят расман оғоз нашудааст. масъулини иттифоқҳои касабии вилояти Суғд тамоми лагеру урдугоҳҳои вилоятро давоми 22 рӯзи дигар метавонанд ба талабот ҷавобгӯ намуда аз таҷдиду таъмир бароранд. ҳамасола лагерҳои истироҳати аз 10 июн оғоз мешавад ва аз 2 то 6 баст ин вобаста ба лагерҳо, ба намуди лагерҳо фаъолият мекунанд. масалан лагерҳои истироҳатгоҳи кӯдакон, наврасон ва ҷавонон ки дар ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷойгир аст ва лагери Шоҳин ҳамасола 6 баст фаъолият мекунанд. мани лагери маркази солимгардонии Суғд ки дар тавозуни кумитаи иттифоқи касабии кормандони маориф ва илми вилоят мебошад, аз 3 то 4 баста фаъолият мекунанд ва ҳамин лагерҳо умуман оғози лагерҳо аз 10 июн. дар вилояти Суғд бино ба маълумотҳо 21 адад лагерҳои берун аз шаҳрӣ амал мекунад ки тамоми он ба мавсими таътили хонандагон то санаи 1 июн бояд омода карда шавад. дар банди 12 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст иқтибос. кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва воситаҳои ахбори оммаи давлатӣ аз ҷараёни гузарондани истироҳати тобистонаи кӯдакону наврасон барномаҳо таҳия намоянд. поёни иқтибос. дар асоси ин банди қарор гурӯҳи корӣ ки намояндагони воситаҳои ахбори омма мебошад ба лагери Вохӯрӣ рафта аз ҷараёни ободонӣ ва эҳтимолияти ба кор оғоз карданаш гузориш кардем, зеро дар ин урдугоҳ кори рангу бор ҷараён дорад.
дар вилояти Соғ дар мавсими имсола беш аз 70,000 нафар ҷавонону наврасон ва хонандагон ба истироҳат дар лагерҳои берун аз шаҳрӣ ва шаҳрӣ умуман дар ҳамаи намуди лагерҳо ба истироҳат фаро гирифта хоҳанд шуд. басти аввали урдугоҳҳо аз санаи 10 июн оғоз мешавад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.